Се чизро бо эҳтиёт бардор: қадам, қалам, қасам. Се чизро пок нигоҳ дор: ҷисм, либос, хаёл. Аз се чизи дигар кор бигир: ақл, ҳиммат, сабр. Аз се чиз худро дур нигоҳ дор: афсӯс, фарёд, нафрин. Се чизро олуда макун: қалб, забон, чашм. Аммо се чизро ҳаргиз фаромӯш макун: Худо, марг, дӯстро. Диловар будам Сафаров. Дар ҳамин ҷо барнома ба анҷом расид. Худоҳофиз, то барномаи дигар.